ассалому алайкум подписчикои азиз, хуш омадед ба ютуб канали молбозори Масчоҳ. дӯстони азиз, дар навори имрӯза ду сар биқои фурӯшӣ пароди чорнопёстри ва ба фикрам манаминаш галшниқти гибридai фугаш сафед дӯсто ё ки чорнопёстр бошад, чунки молҳоро мо айбозу харидорӣ кардем, анеқша намедонем. синни солҳошон дӯсто тақрибан як 6-7 моҳ шудагӣ тақрибан. Ман ҳамин биқаи номери як синни солаш тақрибан як 5-6 моҳ шудагӣ. Масъалаи нархномааш дӯсто ҳар душ андар якдигар якҷо фурӯхта мешаванд. Касоне харидори ҷазбандед, марҳамат дӯсто харидорӣ намоед. Буқачаҳо ба тамоми санъатҳошонанд, барои зод гирифтан, барои бонӣ кардан ҳама чиз дӯсто моло ҷавобгӯянд иншоалло. моло ҳам дароз, ғафз, стойкадор чиста барои дӯсто зодгирӣ, барои бонӣ кардан мешавад. Мана буқачаро харидорӣ кардем, фоидаша дода нафурӯхтем, чунки мо мана молҳоро дар ютуб барои подписчикҳо мегузорем, чунки мегӯянд ки бобурҷон мо ранги сериалҳои туркӣ видеои шуморо интизорем. ҳамин сабаб мо суханҳои шуморо накушта танҳо ва танҳо дар ютуб канал ба фурӯш мемонем барои шумо. ҳар душ андар якдигар фурӯхта мешавад якҷоба. Мегузарем акун навбат ба буқаи номери душ. Мана инам бошад дӯсто чиста пароди чорнопёстре мана инаш, чунки мол маълуме ки пароди чорнопёстри тозаша. Мол ҳам ғафз, стойкадор, дасту поҳош би гав нест. Ҳама ҷиҳату дӯсто молҳо ҷавобгӯянд. Чиста картинка молияи молҳо дӯсто. одами молшинос худаш моло дида баробар моло мешиносад. нархи молҳо дӯсто ҳар душ андар якдигар 32700 сомонӣ боз каматон савдо мешавад. марҳамат кунед дӯсто, шансро аз даст надиҳед, харидорӣ намоед. гуфтагӣ мо бекорай, диланги нархтон гӯед, маъқул шавад дӯсто, насиб карда бошад мегиредшон. ман ҳамин чизи харидорӣ кардем, ҷош ба харидорро биромаданд, нафурӯхтем, бо омадем болои мошинанде як бародарро якчи харидорӣ кард надодемшон. ҳар душ якҷо. марҳамат, харидорро бошед, харидорӣ намоед. худои меҳрубон нигаҳбон то навори оянда сарбаланду хонобод бошед.